дар коҳи фарҳанги шаҳри ҳисор бо иштироки роҳбарияти шаҳр, намояндаи вазорати маориф ва илм, намояндагони сохторҳо, ташкилоту муассисаҳо ва кормандони соҳаи маориф конференсия оид ба омодагӣ ба соли нави хониш баргузор гардид. қабл аз оғози чорабинӣ ба 50 нафар ятимони кул сару либоси мактабӣ тақдим карда шуд. Сипас маърузачиён дар рафти ҳамоиш муваффақияту камбудиҳои соҳаи маорифи шаҳрро, ки дар соли хониши 2023-2024 ба назар мерасиданд, мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода ҷиҳати рафъи камбудиҳо ва масъалаҳои ҳалталаб пешниҳодҳои муфид намуданд. қайд гардид, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даврони соҳибистиқлолӣ масъалаи рушди илму маорифро яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии мамлакат қарор додаанд. айни замон дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, гимназияву литсейҳои шаҳр зиёда аз 82300 нафар хонанда ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда, ба онҳо беш аз 4440 омӯзгор дарс мегӯянд. ҳамчунин бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ барои рафъи камбудии норасоии ҷойи нишаст дар назди муассисаҳои таълимии шаҳр, сохтмони 139 синфхонаи иловагӣ идома дошта, 60 адади он дар соли нави хониши 2024-2025 мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад, ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ синфхонаҳои нав бо мизу курсӣ, ҷевон ва тахтаи синфӣ таъмин карда мешаванд. хонандагону омӯзгорон дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ иштироки фаъолона дошта, сазовори ҷойҳои намоён гардидаанд. рафти иҷрои барномаи давлатии рушди муассисаҳои томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 зери таваҷҷӯҳи шуъбаи маориф қарор дошта, зина ба зина амалӣ гардида, ҳоло дар шаҳри Ҳисор 11 муассисаи томактабӣ фаъолият дошта, дар онҳо 1670 нафар кӯдакон ба таълиму тарбияи томактабӣ фаро гирифта шудаанд. дар фарҷоми чорабинӣ ба омӯзгороне, ки ҷиҳати таълиму тарбияи насли наврас ва дар рӯҳияи худогоҳиву хештаншиносӣ ҳидоят намудани онҳо саҳми назаррас гузоштаанд, бо нишони аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва сипосномаи тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ қадрдонӣ карда шуданд. ҳоло дар муассисаҳои таълимӣ корҳои таъмирӣ ба анҷом расида, омӯзгорону кормандони техникӣ барои дар сатҳи зарурӣ пешвоз гирифтани оғози соли нави таҳсил синфхонаҳоро бо ашёву лавозимоти хониш таъмин намуда истодаанд. омӯзгорони шаҳри Ҳисор дар соли нави хониш баҳри боз ҳам пешрафтагардонидани соҳа ва дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ тарбия намудани насли наврас беш аз пеш кӯшиш ба харҷ хоҳанд дод. Фаридуни Субҳон, Садриddин Иброҳим, шаҳри Ҳисор. Ахбор.